ош да ғарибӣ. пиёза тайёранд, сабзӣ тайёрай. гӯшти мурғ қатӣ мекунем. Карочи ина гӯшта медозем. ношки, я 2 дақиқа ай тараф, 2 дақиқа дига ай тарафи дигараш раддиш мекунем. Короче, Москвада ирӯз инам хеле ҳаво абр. Пиёзамона медозем. вақте ки гӯшт ай ҳар ду тараф жарид мешавад, вай часпиданаш мумкин аст. пиёза баъд медозем ки штобе ки ами гӯшти мо начаспада чи дар таи дег. Тамом уже дега успокоит мекунад. яъне ки 2 минути дига ҳам хел меҷӯшад. баъд переправа, намак, чизе ки дорем медоземаш. камтар зира, камтар переправа барои гӯшт ва камтарак намакш мекунем. запахш бромад. уже ба филм ки шуморо уже фаҳмидастем запахшам. сабзира ду тақсим мекунем, 2 бор медоземаш. якум партия барои қатъи гӯшти пиёз жарид шавад. иштоб ки запах бубурад. баъд дуюм партияша медозем. сразу чӣ мекунем? овуш мерезем. ёз фақат мекунем жарид мешавад. а дуюм партияша дохтанда намекунем. порсия якуми сабзи дохтагимон жарид шид. бинем и худаш ов мебурад. анами гап дамие ки анами бояд якум жарид шава, ови хича бубурад. вақте ки ами хел хушрӯ жарид шид, баъд порсияи дуюми сабзия медозем. ба овуш мерезем. мондаги сабзира рехтем. анаки овуш мерезем. аями сабзиё ами 1 сантиметр боло буроя об аст. и всё даҳанша мепӯшем. 1 соат ами хел фақат меҷӯшад то ҷӯшидана, то мазза пайдо кардана. биринҷ национал, рис золотистый, расшипчатый мегирем. ира короче ҳозир мерезем дар коса и фақат мешӯемаш то амин тоза шиданша, то ов соф шиданша. зирба ки тайёр шид, баъд биринҷа медозем. сабзиё рақс кист. қаба мазаи. биринҷа дохтем. ҳозир паси салат мешем то ои биринҷ хушк шидана. вақти об рехтан биринҷа кӯшиш мекунем ки ами 2-3 бор биковем, шутобе ки чӣ шавад. мақсад боло поён ҳама тарафа варица шавада. як бора мекоемаш.
باید 4-5 минутка бо варица мешава бо мекоямаш баъд амихе ба дамш медиҳем. Салати ошид. ошоз дам медозем. Нея тақ ё чагӣ мегӯянд. ош дам хӯрд. ҳозир мегиремш. Бисмиллаҳирраҳманирраҳим. Вай, какая красота. Какая красота. Ӯзи мебардорам шак. Ирави чӣ хел аст чип-чип, я. Дона. Одаме кира бозана. Ана. Одаме ки бизанера.